тавре қаблан иттилоъ дода будем ба муносибати рӯзи милитсия мусобиқаи футбол ташкил гардида буд ки ҷанбаст ва ғолибон қадрдонӣ шуданд. натиҷаи ҷараёни мусобиқаҳои варзишӣ дар ин бахши барнома ҷой дода шудааст. дар партави чорабиниҳо бахшида ба рӯзи конститутсия ва таҷлили рӯзи касбии кормандони милитсия шурӯъ аз 20 октябр то оғози моҳи ноябр байни шуъбаву хадамотҳои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо иштироки 12 даста мусобиқаи футболи хурд доир гардид ки ҳадафи он ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. мусобиқа таҳти назорати масъулини шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Суғд бо доварии мураббиёни федератсияи футболи хурди вилоят тибқи реҷаи системаи даврӣ дар ҳайати 2 гурӯҳ иборат аз 6 дастагӣ ҷараён гирифт ва 4 дастаи беҳтарину муваффақи мусобиқа дастаҳои шуъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ, хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ, шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ ва шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсат ба давраи нима ниҳоӣ роҳ ёфтанд. дар натиҷа дастаи шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ дастаи шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирро бо ҳисоби 4-2 ва дастаи шуъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ хадамоти шиносномавию ба қайдгириро бо ҳисоби 5-2 мағлуб карда иштирокчии давраи ниҳоӣ гаштанд. бозии финалии мусобиқа байни дастаҳои шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ ва шуъбаи кадрҳо баргузор гашт ки дар дақиқаҳои аввал футболбозони шуъбаи кадрҳо бо нишон додани бозии мураттабу зебо нисбат ба ҳарифон бартарият нишон дода аввалин шуда ҳисобро кушоданд. то охири мусобиқа майдондорӣ ба нафъи шуъбаи кадрҳо буд. чолокию тезкорӣ, ҳадафмандона идораи тӯб ва бо ҳисоби 4-1 пирӯз омадан дар бозии ниҳоӣ дастаро ғолиби кулли мусобиқа гардонид. ҳамин тавр дастаи шуъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ мақоми аввал, дастаи шуъбаи кофтукови ҷиноятӣ ҷои дуюм ва дастаҳои хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ва шуъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир зинаи сеюми ифтихориро ба номи худ сабт карда ғолибони мусобиқа эътироф шуданд. дар вазъияти тантанавӣ аз тарафи роҳбарияти раёсат ба ғолибон медалу сипоснома ва ҷоми мусобиқа супорида шуд. ҳамчунин маҳорати варзишии аъзоёни дастаҳо дар алоҳидагӣ қадршиносӣ шуда ба дарвозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар, ҳамлагар ва футболбози беҳтарин сипосномаи сардори раёсат тақдим гардид. чун гуфтаанд варзиш гарави саломатист, мо ҳам тасмим гирифтем ки ба бозии хуб ва чунин мусобиқаҳо нишон диҳем ки ҷомеаи мо солим аст. ҳамин гуна мусобиқаи варзишӣ бо ибтикори роҳбарияти шуъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара байни дӯстдорони футбол ташкил карда шуда 16 даста ки сохтору мақомотҳои давлатӣ ва корхонаву ташкилотҳои ҳудуди маъмурии шаҳри Исфараро намояндагӣ мекарданд дар 2 гурӯҳ барои ба даст овардани ҷоми вазири корҳои дохилӣ ва зинаҳои ифтихории мусобиқа сабқат намуданд. баргузории мусобиқа имконият дод то ин ки таваҷҷӯҳи намояндагони касбу кори гуногун ба тарзи ҳаёти солим ва обутоби ҷисмонӣ бештар шавад. ҳамин тавр 4 дастаи беҳтарину ғолиби мусобиқа муайян шуд. дастаи футболбозони осоишгоҳи Зумрад бо нишон додани маҳорати хубу натиҷабахш ҷои аввалро соҳибӣ кард. дастаи шуъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара зинаи дуюм ва футболбозони ташкилоти мусофиркашонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди наҷот ва мақомоти прокуратураи шаҳри Исфара мақоми сеюми мусобиқаро ба номи худ сабт карданд. дастаҳои ғолиб дар баробари ҷому медали мусобиқа соҳиби мукофоти пулӣ гаштанд. ҷои якум 5000 сомонӣ, ҷои дуюм 3000 сомонӣ ва ба ҳар кадоме аз ду дастаи мақоми сеюм 1500 сомонӣ. ҳамзамон маҳорати инфиродии варзишгарон қадршиносӣ гардид.